Тантанаҳои ҷашни Наврӯз, бахусус мусобиқаи гӯштингирӣ, дар сартосари кишвар бо маром ҷараён дорад. Ин навбат мардуми сарбаланди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои мухлисону паҳлавонони ин варзиши аҷдодӣ як майдони зебои паҳлавониро ташкил карданд, ки баъд аз чанд лаҳза мусобиқот оғоз мешавад ва мо пайгир мешавем, ки дар ин майдон, дар ин мусобиқоти гӯштингирӣ кадом паҳлавонон чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунанд ва барои мухлисон чӣ гуна ҳунари худро нишон медиҳанд. Барои мардуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бас хушоянд аст, ки дар доираи сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии мамлакат вобаста ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни байналмилалии Наврӯзи аҷам, имрӯз дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар тамоми гӯшаву канори ноҳия чорабиниҳои гуногуни фарҳангию варзишӣ баргузор гардида истодааст. Ва имрӯз, хеле ки шумо шоҳидем, дар доираи чунин нақшачорабиниҳо як чорабинӣ бо шукӯҳи варзишӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, дар деҳаи Дабе, ҷамоати деҳоти Терай, бо иштироки васеи ихлосмандони ин намуди варзиши миллӣ баргузор гардида истодааст. Ва мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо мақсади эҳё намудани суннату фарҳангҳои ниёгон, инчунин оммавигардонии варзиш, ҳамарӯза ҳама саъю талош мекунад ва он нақшаву ниятҳое, ки доир ба дар амал татбиқ намудани сиёсати давлатии ҷавонон, инчунин оммавигардонии варзиш дорад, саъю талош доранд. Ва мо умед дорем, ки имрӯз он паҳлавононе, ки дар ин чорабинии имрӯзаи мардуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин иштирок доранд, беҳтаринҳо соҳиби тӯҳфаҳои хотирмон мегарданд. Бо ташаббуси раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва дастгирии пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ки имрӯз гӯштини миллӣ сатҳи байналмилалиро гирифт, ин нишонаи он аст, ки як меҳру муҳаббат ба ватану ба миллати хеш аст, ки имрӯз дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ бахшида ба гӯштини миллӣ, яъне ки гӯштингирӣ, чунин чорабиниҳои бонуфуз гузашта истодааст. Ҳадафи гузарондани ин чорабиниҳо на танҳо барои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, инчунин баланд бардоштани малака, маҳорат ва малакаи ҷавонону наврасон аст. Аз иштироки чунин мухлисон маълум мегардад, ки имрӯз гӯштини миллӣ дар сатҳи баланд бо ташаббуси пешвои миллат тавонист мавқеи худро дар арсаи байналмилалӣ, яъне ки мустаҳкам кунад. Ин нишонаи он аст, ҳамун мусобиқаҳои пайдарпай гузарондан аст, ки имрӯз шуниданд, ки дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин чунин чорабинӣ мегарданд, ҳатто аз ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурӣ, аз Шартуз, умуман аз минтақаи тамом минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин чорабинӣ ширкат варзиданд ва ба маҳорати баланди худ тамошобинони худро шод гардонданд. Мусобиқаи гӯштингирӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон бо рақобатҳои кӯдакону наврасон оғоз ёфт. Дар майдони имрӯза дар баробари паҳлавонони саршиноси кишвар наврасон ҳам аз гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омада, бо ҳам қуввасанҷӣ намуданд. Навбати аввали майдондориро кӯдакон бо рақобатҳои ҷолибу диданиашон ҳусни дигар бахшида зинат медод. Чун оғози сабқатҳо дар майдони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бар ҳунарнамоии наврасон гузошта шуда буд ва мо чун мушоҳида намудем ҳунарнамоии шоистаро дар майдони имрӯза як навраси бисёр ҳам фаъол Амирҷон Ҳотамшозода, ки аз ноҳияи Муъминобод ба ин ҷо омадааст ва тавонист, ки дар баробари рақибон ҳунарнамоии воло нишон бидиҳад, ҳунари арзанда нишон дода, табъи мухлисонро шод гардонад. Мехоҳем, ки атрофи нақшаҳову он ҳунарнамоиҳое, ки Амирҷон дар пеш дорад, назари ӯро бифаҳмем, ки чӣ гуна буд ҳунарнамоиҳо ва майдони имрӯзаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои Амирҷон чӣ гуна сипарӣ гашт. Ман Ҳотамшозода Амирҷон аз ноҳияи Муъминобод ба ин ҷо омадам. Ман дар ин ҷо 6 рақиби пурқуввати худро мағлуб намудам ва ман дар оянда нақша дорам, ки ба мусобиқаҳои дигар ҳам равам. Ман инчунин мусобиқаи гӯштини зудо, ки дар шаҳри Тошканти Ҷумҳурии Ӯзбекистон мегузарад, дар он ҷо сафар бармегардам ва пеш аз он мусобиқа мусобиқаи гӯштингирии ноҳияи Ёвон аст, ки мо ба он ҷо меравем. Ман дар оянда мехоҳам, ки тамринҳои худро зиёд намуда бо устодам дар мусобиқаҳои дигар хуб ҳунарнамоии худро нишон диҳам ва соҳиби медал ва соҳиби тӯҳфаҳои беназир гардам. Завқи кӯдакон ба гӯштини аҷдодӣ хело зиёд аст ва дар майдонҳои гӯштингирӣ бо шуру шавқ онҳо гӯштин мегиранду мехоҳанд дар оянда номбардори Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ гарданд. Аз ноҳияи Ховалинг ба ноҳияи Шамсиддини Шоҳин омадам. Имрӯз ба 4 ҳарифи худ ғолиб омадам. Ман мехоҳам тамрини худро бештар кунам ба гӯштингоҳи сатҳи байналмилалӣ рафта сазовори ҷойҳо гардам ва парчами давлати худро баланд бардорам. Дар оянда нақшаҳои зиёде дорам, ки дар дигар кишварҳо рафта парчами Тоҷикистони худамонро баланд бардорам. Гӯштини миллӣ гӯштингирӣ миёни мардум бо як ҷаҳон шукӯҳу шаҳомат маҳбубият дошта, дар фасли баҳор ва айёми ҷашни Наврӯз зиёд доир мешавад. Ҳангоми баргузоршавии ин варзиши суннатӣ мухлисон зиёд ҷамъ меоянд ва паҳлавонони писандидаашонро дастгирӣ мекунанд. Мо аз он хурсандӣ дорем, ки дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин муҳтарам Гулов бисёр маъракаи зебову хушрӯ барқарор карданд, ки ҳамаи аз ноҳияҳо, аз тамоми шаҳру ноҳияҳо дар ин ҷа ҷамъ омаданд. Ин ҷашни хурсандиро хуб хурсанд аз назар мегузаронанд. Хурсандем, ки гӯштингирӣ дар солонҳои бисёр қадрбаланд, мошин, шутур, гӯсфанд, шутурмурғ, хеле чизҳои зебову бо қадр Дар солон монда шудааст. Мо интизорӣ дорем, ки ҳамин ҷавоное, ки имрӯз дар ин мулки тинҷи зебои мо ин хел маъракаҳои бисёр зебо мекунанд, мо хурсандем, ки ҷавононро Парвардигор умри дароз битаву боз хурсандишон зиёдтар шавад. Дар ин вақти кишти кор ҳама орзу дорад, ки як рӯз ин хурсандиро аз назар гузаронем. Бисёр маъракаи хуб, ҷавонои палавони хуб дар ин ҳузур доранд. Мо мехоҳем, ҳамеша тинҷӣ, амонӣ бошад, сулҳу амонат пойдор бошад. Ҳамеша дар ин Тоҷикистон тинҷӣ, амонӣ. Баҳор ба ҳама муборак. Оҳиста оҳиста паҳлавонони шинохта ба майдон мебаромаданду баҳри болида кардани табъи мухлисонашон ҳунарнамоии зебо нишон медоданд. Иштироки беҳтарин гӯштингирони кишвар аз қабили Шариф Назриев, Фирдавс Насимов, Ҳақназар Назаров, Субҳиддин Халилзода, Ориф Додов, Набӣ Нуралӣ, Масъуди Аҳмадзод ва чандин нафарони дигар майдони имрӯзаро ҳусни дигар мебахшид. Рушдиҳандаи кори устод Мискиддин Раҷабов, Кароматулло Мирзоев. Наби Нуралиро Алишер бози касе ҳамҷо ғолиб омад, вай маълум мешавад. Полуфинали чӣ шуд? Мустафо. Дар ин деҳа наврӯзӣ дар назари мардум хеле наврӯзии хубам аст, чунки баҳора тамошобин медиҳад. Мана майдони гӯштингирӣ, дар иҷаш майдони рақсу суруд, мана дар тараф бизкашӣ, тӯҳфаҳои қиматбаҳо мондагӣ. Беҳтарин паҳлавонҳо мумкин иштирок доранд аз Ӯзбекистон, гапгапе ки Афғонистон ҳам аст, аз Тоҷикистон аст. Боша, ки дӯстии байни мардуми ӯзбек, афғону тоҷик боз мустаҳкам шавад, чунки варзиш сарҳад надорад, варзиш муаррифгари миллатай, варзиш нишони миллатай, варзиш қадр қимати миллатай. Боша, ки ин маърака ба ҳама маъқул биёяд. Шояд, ки боз маъракаҳои дига ҳам хеле дар пеш бошанд. Иам осмони софи мардуми тоҷик, иқболи мардуми тоҷик, беҳбудии мардуми тоҷик, беғамии мардуми тоҷика исбот мекунад. Ҳамира гуфтаниям, ки боша, ки доим Тоҷикистон ами хел боша, ами хел боша, ами хел бибинем. Шамсиддини Шоҳин, сулолаи Носир Бозоровҳо ҳастанд. Акаи Носири арҷуманди ман Зиёдулло, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, деҳаи шаҳри Барбар. Паҳлавони шаҳри Кӯлоб ҷинобе Аминҷон. Дар баробари он ки паҳлавонон ҳунарнамоии шоиста нишон медиҳанд, тӯҳфаҳои арзишманд рӯҳияи онҳоро болида мегардонад ва наврасон ҳам бо орзуи дар пайравӣ аз роҳи интихобкардаи онҳо ба гӯштину гӯштингирӣ ба чунин майдонҳои бузург бештару меоранд. Майдондорони мусобиқоти имрӯза ҳам барои паҳлавонони арзанда ду шоҳҷоизаи арзишманд, чун мебинед, ҳарду бисёр ҳам арзиши олӣ доранд, таъсис додаанд ва ҳар нафаре ки арзанда ҳунарнамоӣ мекунад, ҳар нафаре ки майдондории зебо нишон медиҳад, ин шоҳҷоизаҳо паҳлавонони арзандаро дар майдони имрӯза интизор аст. Мо низ пайгир мешавем, ки ин тӯҳфаҳои арзишманд насиби кадом паҳлавон мешавад. Аз Ҳисори Шодмон омаданд, хуш омаданд Саид Раҳмону чанд тан аз паҳлавонони бароманди Ҳисоршаҳр. Барои ҳакамӣ кардани рақобатҳо дар майдони деҳаи Даҳбеди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҳайати доварони Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон сафарбар гардида буданд. Ин иқдоми пешгирифтаи роҳбарияти Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ба хотири дар сатҳи баланд баргузор шудани ин мусобиқаи гӯштингирӣ мебошад. Доварон анқариб дар ҳама майдонҳои гӯштингирӣ имсола иштирок намуда, барои шаффофу одилона доир шудани нерӯсанҷиҳо саҳми бағоят бузург доранд. Имрӯз дар чеҳраи намоён аз сартосари гӯштингирии хуб дорад. Ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯзи байналмилалӣ дар ва марҳилаи мусобиқаҳои ниҳоии мусобиқоти бошукӯҳи гӯштини миллӣ гӯштингирии баргузор Тоҷикистон. гашта истодааст. Акнун чеҳраҳо ки Маҳз бо арзанда дастгирии ҳастанд, бачаҳои асосгузори сулҳу арзандаро ваҳдати вобаста миллӣ, кунед. Ба шумо пешвои муаззами ташаккур. миллат Шаш муҳтарам навр Эмомалӣ ғалаба ба даст Раҳмон, овардед. гӯштини миллӣ Ҳамза Раҳимов, яке аз эшони ёвонӣ ҳамин ҷо ҳам ҳастанд. гӯштиниҳои Кудумашонро ҷаҳонӣ ба дар ин даргоҳ ҳайси хайрамақдам байналмилалӣ мегӯем. муаррифӣ гардида. Бародароне ки аз дигар минтақаҳо ҳастанд, онҳо гуфтанд Мо ки як ҷавонон бор эълон кунед, ки рӯзи кӯшиш ба хат медиҳем, ки 20 ҳамин намуди апрел гӯштинро дар ноҳияи ташвиқу Ёвун таблиғ намоем. гӯшт Ҳафт доир ҷамоате ки дар мегардад. ҳудуди Ҳамаи паҳлавонони ноҳия ҳаст, ба кишварҳои нақша ҳамсоя ва гирифтагем Тоҷикистонро мусобиқаҳои гӯштин, ба гӯштини футбол, Ёвон даъват мекунем. волейбол ба Эшони нақша Ҳамза, гирифтагӣ агар дастата ба бардоред, як бор хотири ман рӯзи шуморо бинам. Наврӯзи байналмилалӣ. Ба ҳастам бобои Ба Эшони ҳамаи Ҳамза. меҳмонон қаблан хушомадед мегӯем. Ҳамаи Ба паҳлавонони ноҳияи маҳбубро, Шамсиддин Шоҳин дӯстони омаданд. гиромӣ Ба ҳамаи қадру онҳо барору бародарони комёбиҳо, арҷманде ки аз дигар минтақа муваффақият омаданд. орзумандем. Дар майдони имрӯза ҷиҳати муайян кардани ғолибон ва барои ба даст овардани шоҳҷоизаҳо дар рақобатҳо вақт ҷудо шуда буд. Инчунин рақобатҳо аз рӯи қоидаҳои гӯштингирӣ баҳогузорӣ мегардид, ки барои шоҳҷоизаи аввал паҳлавонони вазнашон то 70 килограмм миёни ҳам сабқатҳоро оғоз намуданд. Барои беҳтаринро муайян кардан дар ин вазн 8 паҳлавони беҳтарини майдони имрӯза бо ҳам рақобат намуданд. Дар мусобиқаҳои гузашта ва дар аксарияти мусобиқаҳо ва дар вақти ба роҳхати финалӣ, яъне ки роҳхати ниҳоӣ баромадан, баъзе нофаҳмиҳо пайдо мешуд. Имрӯз бибинед, ки хушбахтона дар ду марҳила, дар ду вазн, масалан, ки ду ҷоизаи шоҳҷоизаи олиқадр дорем, автомашинаҳои сабукрав, дар ду вазн аз 60 то 70 ва аз 70 то боло муайян сохтанд ва 8 нафарӣ дар инҷо муайян сохтанд, онҳо ғолиб омаданд. Аз ҳамин мобайни 8 нафаре ки масалан байни якдигар қувваозмоӣ мекунанд, ғолиб меоянд, 4 нафари онҳо, яъне ки роҳхати ва гирифтани роҳхати ниҳоӣ, яъне ки ҳуқуқ пайдо мекунанд. Мо аллакай вазни аз 60 болоро гузарондем, ки дар инҷо 4 нафари беҳтарин мон, ки онҳо байни худ қувваозмоӣ мекунанд ва ғолибон барои гирифтани ҷоизаи, яъне автомашина, қувваозмоӣ мекунанд. Ва дар вазни аз 70 боло бошад, мо, яъне ки вазнин, паҳлавони вазнинро дар назар дорем. Хушбахтона қариб 10-12 варзишгари вазн омаданд, ки онҳо талош ба ҳамин ҷоиза доранд. Акнун муайян мегардад, ки ҳозир муайян мегардад, ки аз ҳамин 8 нафар киҳо, яъне ки роҳхати аз ҳамон 4 нафаре ки мемонанд, ки яъне ки роҳхат мегиранд. Ва боварӣ комил дорем, ки инам ба монанди вазни аз 60 боло дар сатҳи баланд мегардад ва автомашинаҳое ки дар ин ҷо истоданд, интизори анаму беҳтарин беҳтаринҳо аст. Хуш омадед, бародари азиз. Аз номи раиси ҳукумати ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. Баъд аз талошҳову кӯшишҳои зиёди паҳлавонон дар ин вазн яке аз чеҳраҳои саршиноси вазни сабук Ориф Додов бо Мустафои Абдулфайз аз шаҳри Кӯлоб ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтанд. Рақобат барои ба даст овардани шоҳҷоиза миёни ин ҷуфт бисёр ҳам мушкил пушти сар шуд, чунки ҳарду то ба охир барои ғолиб омадан талош намуданд. Дар натиҷа баъд аз анҷом ёфтани вақт бо бартарияти имтиёзҳо Ориф Додов ғолиб дониста шуд ва барандаи аввалин шоҳҷоизаи майдони имрӯза уштур гардид. Аввало Наврӯзи байналмилалиро ба тамоми мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта, барояшон зиндагии хуб орзумандам. Мо бо як рақобати нағз аз ноҳияи дурдасти Сангор Тавилара ба ноҳияи Шамсиддини Шоҳӣ ташриф овардем. Дар ин мусобиқа дар вазни 70 кило рақобат кардам. Бо се ҳарифи худ дастболо гаштам. То даври ба вазн баргузор шидани мусобиқа ду ҳарифи худро мағлуб карда роҳхат гирифтам. Минбаъд се рақиби худро мағлуб карда сазовори шоҳҷоизаи вазни 70 кило шоҳҷоизаи шутур гаштам. Мо раҳмат мегӯем, ки моро дастгирӣ карданд. Ба мухлисони худ инчунин раҳмати худро мерасонем, ки моро инқадр дастгирӣ карданд. Сипас паҳлавонони вазнашон то 80 килограмм барои шоҳҷоизаи навбатӣ автомашинаи сабукрав рақобатҳоро оғоз намуданд. Муддаиён барои ба даст овардани ин тӯҳфаи арзишманд хело зиёд буд. Аз он ҷумла қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ Масъуди Аҳмадзод, қаҳрамони ҷаҳони самбо миёни наврасон Субҳиддин Халилзода, паҳлавони шӯҳратёри майдонҳои гӯштингирӣ Муҳаммадисо Раҷабов ва чанде аз дигар варзишгарон номзадони асосӣ барои соҳиб шудани шоҳҷоизаи дуюм ба ҳисоб мерафтанд. Баъди талошҳои зиёд Субҳиддин Халилзода бо Масъуди Аҳмадзод ва Муҳаммадисо Раҷабов бо Анушервон Мизробзода дар марҳилаи нимниҳоӣ муқобили якдигар қарор гирифтанд. Рақобати аввали нимниҳоӣ миёни Субҳиддину Масъуд сурат гирифт, ки бо ғолибияти Халилзода анҷом ёфт. Дар рақобати дуюми нимниҳоӣ бошад, Анушервон Муҳаммадисоро шикаст дода ба финал баромад ва озмоии марҳилаи ниҳоӣ бо иштироки Субҳиддину Анушервон бисёр суръатнок доир гашт. Ҳарду барои ба даст овардани ин тӯҳфаи арзишманд талошҳои зиёд анҷом доданд, ки дар натиҷа Субҳиддин имтиёзи паҳлӯро ба даст оварду то анҷоми вақт пешсафиашро идома дод. Ҳамин тавр шоҳҷоизаи арзишманди тамғаи Ниваро дар гӯштини ноҳияи Шамсиддини Шоҳин Субҳиддин Халилзода ба даст овард. Хушҳолам, ки дар Шамсиддин Шоҳин соҳиби шоҳҷоиза шудам ва дар ин хеле гӯштини миллии хуб гузашта буд. Дар ин ҷо гӯштини миллӣ шаффоф ба ранги гӯштини байналмилалӣ мусобиқа баргузор дод, ки ман дар ин ҷо хушбахтона соҳиби шоҳҷоиза шудам ва ба ҳамаи мухлисона ва ҳамаи одамое, ки маро дастгир карданд, миннатдории худро мерасонам ва ман хеле хурсандам, ки соҳиби шоҳҷоиза шудам. Барои паҳлавонони вазнашон сангин дар майдони имрӯза тӯҳфаи арзишаш олии автомашинаи тамғаи «Лексус» муайян гардида буд, ки барои ба даст овардани ин шоҳҷоиза варзишгарон аз гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омада, миёни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. Аз миёни паҳлавонони вазнашон аз 90 килограмм боло 8 нафари арзанда барои соҳиб шудани шоҳҷоиза талош намуданд. Билохира ду паҳлавони шаҳри Кӯлоб, Шариф Назриев бо Фирдавс Насимов, тавонистанд, ки баъд аз мағлуб кардани рақибон ба финал бароянд. Ҳарду дар марҳилаи ниҳоӣ барои ғолиб омадан кӯшиш карданд ва дар натиҷа Шариф Назриев тавонист имтиёзи баданро соҳиб шаваду пешсафиро ба даст гирад. Ҳамин тавр, то анҷоми вақт Шариф пешсафиро идома доду ғолиб гардид ва шоҳҷоизаро дар ин майдон ба даст овард. فوق‌العاده‌شون تشکر می‌گوییم. اینها چهره‌های ارزنده و حالا در رقابتی این نبر شریف جان نظریه با یک امتیازی بدن ظفر یافت و برنده شاه‌جایزه. Миннатдории худро ба ҳама мухлисонам мерасонам, ки моро пайваста дастгирӣ мекунанд, нигоҳ накарда ба ҳавои сарду хунук омада моро мухлисӣ менамоянд. Ва имрӯз миннатдории худро ба пешвои миллат мерасонем, ки Наврӯзро байналмилалӣ карданд. Чунин мусобиқаҳо шуда мегузарад. Раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ гӯштиниро байналмилалӣ карданд. Ва миннатдории худро ба федератсия мерасонам, ки аввал мо як соат, 2 соат бо як ҳариф рақобат мекардем, ҳозир бошад кори мо паҳлавононро хеле осон карданд. Нафаре, ки тамрини хуб кардааст, нафаре, ки хубтар аст, дар 5 дақиқа вақти қувваозмоӣ метавонад ба рафиқони худ дастболо гашта шоҳҷоизаро ба даст биёрад. Вақте ки ҷудо гардидааст 5 дақиқа барои рақобат, бисёр бартарият мебахшад барои мо, чунки мисол ҳастанд нафароне, ки дар гӯштини бевақт ҳамин яктаки кӯтоҳ мепӯшанд ё ин ки гӯштӣ намегиранд, мегурезад. Дар ин ҷо вақте гурехтӣ, ба ту огоҳӣ медиҳанд, маҷбур мешавӣ, ки рақобат кунӣ, ё бурд мекунӣ, ё бохт мекунӣ. Рақиби аввали ман ин Ҳақназар Назаров буд аз шаҳри Ҳисор, ки бисёр як рақиби пурқувват аст. Ман ӯро тавонистам мағлуб кунам. Рақиби дуюми ман ҳам ба ҳамагон маълум аст, Ҷаҳонгир Бобоев буд. Ӯро низ тавонистам дар камтар аз 20 сония мағлуб гардонам. Рақиби финалии ман Фирдавс Насимов мебошад аз шаҳри Кӯлоб. Мо ҳарду аз як шаҳрем, мо аз ҳамдигар хуб бохабар ҳастем, аз тактика ва маҳорати худ хуб хабардор ҳастем. Хушбахтона ман тавонистам, ки ба як бадан дастболо гардам, соҳиби шоҳҷоиза «Лексус» гардам. Ин сол омодагиҳои мо хуб буд барои наврӯзиҳо ва ин охирии наврӯзӣ нест. Гӯштинҳо зиёд ҳастанд ва дар дигар шаҳр ноҳияҳо моро интизоранд ва ҳамчунин ҷоми раиси шаҳр шуда мегузарад, ки тайёрии худро ба он ҷо дида истодаем. Кӯшиш менамоем, ки байрақи Тоҷикистонро баланд бардорем. Тамошобинони гиромӣ, тантанаи иди гӯштингирӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо як сатҳи баланд пушти сар шуд. Ғолибон ҳам барои шоҳҷоизаҳо талошҳои зиёд намуданд. Тавре ки мушоҳида намудед, Субҳиддин Халилзода ва Шарифҷон Назриев дар ду шоҳҷоизаи арзандаи ин мусобиқот тавонистанд, ки ғолиб шаванд, барандаи шоҳҷоизаҳо шаванд. Ва дар вазни то 70 килограмм бошад, Ориф Додов тавонист, ки ҳунарнамои шоистаро нишон бидиҳаду беҳтарин Варзишгари майдон дар миёни варзишгарони вазни то 70 килограмм гардад. Хуб, дар ин ҷо мусобиқаи гӯштингирӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ба анҷом расид ва мо аз дигар мусобиқаҳои гӯштингирӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо пайгир мешавем. Шуморо аз ҷараёни дигар мусобиқаҳо ҳам бохабар мегардонем.